ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар заминаи бунёди иншооти ҷашнӣ ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва дигар масъулин дар ҷамоати деҳотӣ Саразм, майдончаи варзишӣ ва дар мавзеи қаволаи шаҳри Панҷакент гармхонаи замонавӣ мавриди истифода қарор гирифт. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузоришҳои ҳамкасбони мо. дар шаҳри Панҷакент дар баробари бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ҳамзамон ба рушди дигар соҳаҳо таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир карда мешавад. дар деҳоти Саразм ҳамзамон майдончаи варзишӣ ва гармхонаи замонавии Моғиён Агро мавриди истифода қарор дода шуд. майдончаи варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 деҳаи кӯҳдомани деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент бунёд гардидааст ва акнун хонандагону сокинон бо истифода аз шароити фароҳамшуда дар риштаҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футбол тамрин менамоянд. ҷавонони мо низ кӯшиш мекунанд ба варзиш бисёртар машғул шаванд. варзиш ки муаррифгари миллат дар ҷаҳон ба шумор меравад, мо кӯшиш мекунем ҷавононро дар соҳаи варзиш низ зиёдтар омода намоем ва дар оянда ҷавонони мо дар самти варзиш номбардори ҳам шаҳрамон, ҳам вилоят ва ҳам ҷумҳуриямон бигарданд. айни замон дар шаҳру деҳоти Панҷакент 70 толору майдончаҳои варзишӣ замонавӣ фаъолият мекунад ва айни ҳол дар 8 майдончаи замонавӣ корҳои сохтмонӣ идома дорад. майдончаи варзишӣ дар доираи тадбирҳои созандагӣ бо саҳми соҳибкорону сокинони деҳоти Саразм дар масоҳати умумии 1800 метри мураббаъ бунёд шудааст. давлат ва ҳукумати кишвар рушди соҳаи варзишро дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дода барои ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим ва машғулияти онҳо ба намудҳои гуногуни варзиш тадбирҳои заруриро марҳила ба марҳила амалӣ месозад. сокинони деҳоти Моғиёни шаҳри Панҷакент бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон тадбирҳои созандагиро дар деҳот минбаъд низ идома дода саҳми худро дар корҳои ободонӣ мегузоранд. дар гармхонаи навбунёди Моғиён Агро дар кишти аввал бодиринг, помидор ва қаламфури булғорӣ парвариш ёфтааст ки ҳосилнокӣ дар он хуб аст. усули парвариши сабзавот дар гармхонаи навсохт бо навтарин технологияи кишварҳои пешрафта ба роҳ монда шудааст ки тамоми корҳо аз ҷумла обмонӣ, нуридиҳӣ дар он автоматӣ сурат мегирад. ҳамзамон мо дар ҷамоати деҳоти Моғиён зиёда аз 7 километр бо дастгирии ҳокимияти давлатӣ ва сокинони маҳаллӣ об овардем. ғайр аз ин боз зиёда аз 16-17 километр роҳҳои дохили деҳаро монфарҷ намудем. ғайр аз ин дар марказ мо гармхонаи замонавӣ зиёда аз 1 гектар гармхона бунёд кардем. кӯшиш мекунем ки ҳамин хел гармхонаҳо зиёд шавад ва ба мардум сабзавоту меваҳои тару тоза дастрас карда шавад. дар назди фарзандонам мебиём 1 соат 2 соат мебиём хай коруму кара мерам. аз ҳамин ҳисоб ман зиндагима пеш мебарам. гармхонаи мазкур ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муродқул Юсуфов бо истифода аз таҷрибаи пешқадами кишварҳои тараққикарда дар масоҳати беш аз 501 замин дар муҳлати 9 моҳ сохта шудааст ки 6 нафар ба кор таъмин гардиданд. дар деҳоти дурдаст бунёд намудани чунин гармхонаи замонавӣ барои сокинон манфиатовар буда оянда маҳсулоти тару тоза на ин ки аз маркази шаҳр балки аз ин гармхонаи навсохт ба аҳолии деҳоти Моғиён таъмин карда мешавад. дар шаҳри Панҷакент дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ аз ҷумла таъмини амнияти озуқаворӣ ба рушди бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир гардида дар баробари зиёд кардани теъдоди гармхонаҳо ҳамзамон майдони кишти заминҳои корам васеъ ва боғу тогзорҳои нав бунёд карда мешаванд. идомаи барнома. рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри босонияи Панҷакент бо роҳпаймоӣ ва барномаи фарҳангӣ таҷлил гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. парчами давлатӣ баробари нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи муқаддасоти милливу давлатӣ маҳсуб мешавад ки ҳастӣ, таърих, фарҳанг ва моҳияти давлати тоҷиконро ифода карда далели равшани соҳибватаниву соҳибистиқлолии мо мебошад. дар ин бора пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалираҳмон чунин таъкид намуданд:
парчами давлатии Тоҷикистон дар саросари олам партафишонӣ карда, нишона аз мардуми сулҳхоҳу тамаддунсоз ва кишвари дар ҳалли масоили глобалӣ муваффақи мо мебошад. қарзи фарзандӣ ва вазифаи шаҳрвандии ҳар яки мост ки ба парчами давлатӣ ин рамзи истиқлолу озодӣ, иттиҳоду сарҷамъӣ, ватандориву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллӣ арч гузорем. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 24 ноябр рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат дар шаҳри бостонии Панҷакент бо иштироки роҳбарият, фаъолон, ҷавонон, намояндагони соҳаҳои гуногун роҳпаймоии идона баргузор гардид. ҷамъомади идона ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони парчам дар шаҳри Панҷакент бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, сардори раёсати тандурустии вилоят Ҳабибулло Хайруллозода аз номи муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, сокинони сарбаланди Панҷакенти Бостониро ба муносибати рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош намуд. гуфта шуд ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари Конститутсия, нишон ва суруди миллӣ рамзи муқаддаси давлат ва нишони соҳибихтиёрии давлату миллат дониста шуда, дар мақоми худ равшангари таърих, сарнавишти миллату давлат, инъикосгари фарҳангу тамаддун ва орзуву омоли мардум маҳсуб меёбад. бо таҷлили рӯзи парчами давлатӣ мо ба хизматҳои фидокоронаи фарзандони бузурги халқи азизамон ки дар тӯли таърихи беш аз 6000 солаи миллати тоҷик барои ному нанг ва ҳифзи марзу буми аҷдодӣ ҷонисориҳо карда, забон, фарҳанги ғанӣ ва оину суннатҳои мардуми кӯҳанбунёдамонро то замони мо расонидаанд арҷ мегузорем. парчами давлатӣ ҳамчун рамзи муқаддаси миллӣ на танҳо миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад, балки тавассути он кишварҳои олам Тоҷикистонро ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон мешиносанд ва эътироф менамоянд. аз ин лиҳоз чунон ки пешрӯи муаззами миллат таъкид менамоянд, ба ҷо овардани эҳтиром ба парчами давлатӣ ва расидан ба қадри он ҳамчун яке аз рамзҳои муқаддаси ватани соҳибистиқлол, эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ ва фарҳангиву маънавии миллӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо паёми табрикӣ мардуми сарбаланди Панҷакенти Бостониро аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуда қайд кард ки ин рамзи давлати навбунёду соҳибихтиёри миллати тоҷик дар давраи ҳассоси таърихӣ зимни баргузории 16-умин ҷаласаи шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 1992 қабул гардида, ифодагари таърихи ғании парчамдорӣ дар масири давлатдории халқи тоҷик маҳсуб мешавад. мо имрӯз ифтихор дорем ки зери ин парчам ва бо роҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон дар даврони истиқлол ба дастовардҳои азим соҳиб шуда, дар баландтарин минбарҳои ҷаҳонӣ ва созмонҳои байналмилалӣ қатори парчамҳои дигар кишварҳо парчами давлати мо низ парафшонӣ мекунаду ҷаҳониён ба он арҷ мегузоранд. дар мусобиқоти ҷаҳонӣ он чун рамзи ғолибияти ҳамватанони мо барафрошта мешавад. пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ
эмомалӣ раҳмон барҳақ таъкид доштанд ки ҳар як фард бояд ифтихор дошта бошад ки парчами давлатии мо дар арсаи ҷаҳонӣ баробар бо парчами халқҳои мухталифи дунё дар пештоқи ташкилоту созмонҳои бонуфузи ҷаҳон парафшонӣ мекунад ва ба оламиён аз мавҷудияти миллати соҳибтамаддуни тоҷик ва узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон яъне Тоҷикистони соҳибистиқлол паём мерасонад. таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нишони эҳтироми хосаи мардуми сарбаланди тоҷик ба анъанаҳои неки аҷдоди сарбаланд ва таҷассуми мақсаду мароми мо дар роҳи эъмори давлати демократию ҳуқуқбунёд ва ягона мебошад. дар фарҷоми ҷамъомади тантанавӣ ба ҳозирин барномаи ҷолиби ҳунарӣ ки таҷассумгари ин рамзи муқаддаси давлатӣ аст манзур карда шуд. чунин ҷамъомаду ҳамоишҳои идона бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар ҳама корхонаю ташкилот ва муассисаҳои таълимии шаҳр баргузор карда шуданд. дар ҷамоатҳои деҳоти лоиқшералӣ ва рӯдакӣ корҳои ободониву созандагӣ, бунёди токзори нав ва дигар тадбирҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дорад. дар ҷараёни боздиди навбатӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоатҳои деҳотӣ ном бурда бо рафти сохтмони иншооти ҷашнӣ ва масъалаҳои рушди кишоварзӣ шинос гардид ва роҳбарону масъулинро ба иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Суғд вазифадор кард. дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои ободониву созандагӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ ва дигар соҳаҳои афзалияноки иқтисоди минтақаи мо ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз густариш меёбад. масъалаи омодагӣ вусати корҳои ободониву созандагӣ, риояи талаботи лоиҳаҳои меъморӣ ва сифати корҳои сохтмону васлӣ таҳти назорати бевоситаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода қарор дорад. дар ҷараёни боздиди навбатии корӣ аз ҷамоатҳои деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ ва рӯдакӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода нахуст дар деҳаи навоботи ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ бо рафти бунёди кӯдакистони замонавӣ шинос гардид. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода роҳбарияти ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ ва масъулину онҳоеро ки ба бунёди ин иншооти ҷашнӣ вобаста мебошанд таъкид кард ки бояд ин иншоот дар муҳлати пешбинишуда ва бо як сифати хуб мавриди истифода қарор дода шавад. дар деҳаи марғидари ҷамоати деҳоти рӯдакӣ бунёди варзишгоҳи замонавӣ бо муваффақият идома дорад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таъкид намуд ки мо бояд дар асоси дастури супоришҳои пешои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳидоятҳои раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода барои ба мусобиқаҳои варзишӣ фаро гирифтани ҷавонон дар тамоми гӯшаву канори Панҷакенти Бостон тадбирҳои муайянро амалӣ созем ва ин варзишгоҳ дар деҳаи Марғидар бояд ба як маркази обу тоби ҷисмонӣ ва ҳамзамон омода кардани беҳтарин варзишгарон табдил ёбад. дар деҳаи ғусари ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ бунёди токзори замонавӣ бо истифода аз технологияи пешқадам ва таҷрибаи деҳқонони шаҳри Турсунзода ҷараён дорад ки дар ин раванд раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт ки бояд чунин токзорҳои хавозавӣ дар ҳамаи минтақаҳои Панҷакент ки ба парвариши ангур машғуланд бунёд гардад. дар деҳаи ғусар сохтмони беморхонаи замонавӣ бо маром идома дорад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо роҳбарият, масъулин, бинокорон ва меъморон як суҳбати ошкоро анҷом дод.
ӯ таъкид сохт ки воқеан баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар мадди аввали сиёсати иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Бинобар ин мо ин иншооти ҷашниро дар муҳлатҳои пешбинишуда бо як сифати баланд ва имкониятҳои меъмории замонавӣ ва таҷҳизонидани технологияи муосир барои табобати мардум мавриди истифода қарор диҳем. идомаи барнома. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Панҷакент ва ҷамоати деҳотӣ Хурмӣ шинос гардида ба масъулин ҷиҳати бо сифати баланд бунёд ва дар муҳлатҳои пешниҳодшуда ба истифода супоридани иншооти ҷашнӣ дастуру супоришҳои мушаххас дод. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар шаҳри бостонии Панҷакент бунёди як қатор иншооти ҷашнӣ ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дорад. дар даромадгоҳи шарқии шаҳри Панҷакент тибқи лоиҳаи меъморон гулгашти устод Абулқосими Фирдавсӣ бо тарҳи замонавӣ ба як боғи Абулқосими Фирдавсӣ табдил хоҳад ёфт. дар асоси тарҳи меъморие ки барои бунёди ин гулгашт пешниҳод шудааст, воқеан боғи ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ба як мавзеи зеботарин дар шаҳри Панҷакент табдил хоҳад ёфт. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба бинокорон, меъморон ва онҳое ки дар ин иншооти ҷашнӣ фаъолият доранд таъкид кард ки бояд ин боғ бо тарҳи зебо ва хеле чароғону сабзпӯш барои ояндагон бунёд шавад ва дар муҳлати пешбинишуда мавриди истифода қарор дода шавад. бо иқдоми соҳибкор Шавкат Бобозода дар яке аз биноҳои баландошона дар қабати аввали он коргоҳи дӯзандагӣ бунёд мешавад. раиси шаҳр ба соҳибкор ва дигар масъулин дастур дод ки бояд дар коргоҳи дӯзандагӣ беҳтарин таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ насб гардида сифати маҳсулоти он бояд ҳам барои бозори дохилӣ ва ҳам барои содирот мутобиқ гардонида шавад. дар соҳили дарёи Зарафшон чандин сол аст ки беморхонаи шифо амал мекунад ки ин беморхона воқеан дар шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон яке аз беморхонаҳои бо таҷҳизоти замонавӣ ва табибони соҳибтаҷриба маъруфу машҳур мебошад. раиси шаҳр бо рафти корҳои таъмиру ободонӣ беморхонаи шифо шинос гардид. бо роҳбарият, масъулин ва онҳое ки дар таъмиру ободонии ин иншооти тиббӣ сабт доранд суҳбат орост. ба раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ доданд ки дар ин ҷо боз як силсила биноҳои иловагӣ ва маркази оши палов низ бунёд мешавад ки он воқеан аз тӯҳфаҳои арзанда ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳад шуд. дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ раиси шаҳр бо рафти бунёди заводи хишт таваҷҷӯҳ зоҳир кард ва масъулинро вазифадор кард ки ин иншооти ҷашнӣ ҳарчи зудтар мавриди истифода қарор дода шавад, зеро аксар иншооти навбунёд дар шаҳру деҳоти Панҷакент ба масолиҳи бинокорӣ аз ҷумла хишти хушсифат ниёзи бештар доранд. дар диҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ сохтмони бинои дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 бо маром ҷараён мегирад. раиси шаҳр дар ин иншоот бо масъулин, бо бинокорон, муҳандисон ва коргарони оддӣ низ як суҳбати ошкоро ва хеле самимона анҷом дода изҳор дошт ки воқеан имрӯз бунёди муассисаҳои таълимӣ барои баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия аҳамияти басо калон дорад.
باید بینای ایلاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 31 دهه آزادگان در اساس طلبات معماری زمان نو با استفاده از مسائل ساختمانی خوشصفت و انجام کارهایی که واقعا این بنا را خوشتر و زیبا می‌گرداند مورد استفاده قرار داده شود و او به همه آنهایی که در این انشاءات جشنی فعالیت داشتند کامیابی‌های نظررس تمنا کرد. در کوچه به نام باربد مروزی شهر پنجکین از طرف صاحبکار مهمانخانه زمانوی فردوس مورد استفاده قرار داده خواهد شد. با این مقصد در این کوچه کارهای اسفالت پوشکدی به انجام رسیده اطراف مهمانخانه خیلی آباد و زیبا گردید، چراغان شد و مهمانخانه واقعا یکی از مهمانخانه های زیبا و خوشطرح شهر پنجکین می باشد که از طرف صاحبکار همچون تحفه به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان اهدا خواهد شد. رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده ضمن شناسایی با انشاءات گوناگون از جمله انشاءات جشنی اظهار نمود که رفت کارهای ساختمان و وصلی صفت و مهلت به استفاده سپردن انشاءات جشنی تحت نظارت جدی و همه‌روزه مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین قرار دارد. برنامه را ادامه می‌دهیم. در مؤسسه های تعلیمی شهر و دهاتی پنجکین روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان با چاره‌بینی های معرفتی تجلیل گردید. ادامه این موضوع در گزارش های دیگری ما. همساله روز 24 نوامبر همچون روز پرچم ملی جشن گرفته می شود، زیرا 24 نوامبر سال 1992 در رفت اجلاسی تقدیرساز شورای عالی جمهوری تاجیکستان پرچم به خود رمز دولتی گرفت و از همان روز این جانب این مقدسات ملی دولت نوین و کهن بنیاد تاجیک را به جهانیان معرفی می نماید. رابطه به این موضوع در تالار مجلسگاه لیسه کسبی تکنیکی شهر جمع آمد تنتنوی با اشتراک استادان، دانشجویان و مهمانان اینچنین نمایندگان مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین برگزار گردید. باید قید کرد که جمع آمد با ابتکار معلمه نظیره میرزایeva آماده کرده شده در سطح بلند کسبی پیشکشی حاضرین کرده شد. بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در تمام مؤسسه‌های تعلیمی چاره‌بینی‌ها بنابر احترام این مقدسات ملت گذرانده شد. رابطه در این موضوع در مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 81 دهه چهارباغ جامعه دهاتی کوستاراش با ابتکار آموزگار ورزیده مؤسسه مردانزاده مطلوبه و با اشتراک خوانندگان، پدر و مادران و نماینده شعبه معارف مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین ساعت تربیوی گذرانده شد. چاره‌بینی با صدا دادن سرود ملی افتتاح یافت. پس از این معلمه مردانزاده مطلوبه در سخنرانی خود اوید به احترام پرچم ملی و قدر نمودن این مقدسات قیدها نمود. همساله 24 نوامبر در کشور عزیزمان روز پرچم جشن گرفته می شود. اینک ما در عرصه پیشوازگیری جشن عزیز و معتبر روز پرچم ملی قرار داریم. بگذار پرچم تاجیکستان در فضای صلح و امنیت و دوستی و وحدت همیشه برافراشته باشد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان در ستایش پرچم چنین گفتند: پرچم ملی ما نشانه از تاریخ چندین هزار ساله خلق تاجیک است. پرچم از زمانهای قدیم همچون رمز وحدت و یگانگی، اتحاد خلق و مهنت‌ها و سرزمین مبارزه بر آزادی شناخته می شود. در رفت چاره‌بینی خوانندگان از تاریخ قبول پرچم دولتی و از ایجاد شاعران شعرها قرائت نمودند. پرچم ملت در قطار دیگر مقدسات رمز دولتی دولتداری هر یک دولت به حساب می رود. پراکندن پرچم با بلندی 165 متر یکی از بلندترین پرچم‌های دنیا به حساب رفته
به مجموعه بینه‌های فرهنگی و علمی حسن و زیبایی تازه بخشد. ای پرچمی امید تا پرفشان تویی، در آسمانی بر رنگین کمان تویی. سرخی تو یقین سرخی رو بود، رو سرخی ابد زی آبرو بود. وطن به من مادر است، به جانم برابر است. مقدساتی وطن شدین مرا در بر است. در جنبه است نماینده شعبه معارف لطفالله بابایوف رفت ساعت تربیوی را قناعت بخش ارزیابی نموده از نام حاضرین به معلمه مطلوب مردانزاده اظهار سپاس نمود. چند نفر آموزگاران نیز از تجربه معلمه سپاسگزاری نمودند. گزارش غیب‌الله محمدیوف، شاه حسین سالیوف. پرچم این رمز دولت‌داری و مقدسات ملی هر یک دولت می باشد. موقع هر یک دولت در سطح جهانی توسط پرچم شناخته می شود. همسال سنه 24 نوامبر در تمام قلمرو جمهوری تاجیکستان روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان را مردم سربلند ما با شکوه و شهامت خاصه تجلیل می نمایند. با مناسبت این سنه تاریخی در مؤسسه تحصیلات تا مکتبه رقم 10 به نام افتابک با ابتکار مدیره نادره اعظمقلوه و با دستگیری مربیان دیلارو محکم و احد و شهلا با تربیتگرندگان گروه آمادگی به مکتب و گروه کلان چاربینی ادانه برگزار شد. پرچم رمز وحدت و یگانگی ملت است. پرچم نشان و سرود ملی رمزهای اساسی هر یک دولت بوده. نشانه صاحب اختیاری و صاحب استقلالی همون دولت و ملت محسوب میشود. در مابین پرچم تصویر تاج با ستاره موجود است که این نشانه درجای تاریخی دولتداری تاجیکستان استقلال است. پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان نشان از دولت و دولتداری اتحاد و اتفاق ملت تاجیک، رمز قدرت و توانایی، افتخار از وطن و وطنداری و مقدسات ملی ماست. پرچم جمهوری تاجیکستان 24 نوامبر سال 1992 پذیرفته شده در اساس نظامنامه درباره پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان که 11 دکمبر سال 1999 با قرار رقم 892 مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تصویب شده است. ارج گذاشتن به مقدسات ملی و رمزهای دولتی از جمله پرچم ملی جزء جدا نشونده مسئولیت شهروندی هر یک فرد بیداردل جامعه محسوب می‌یابد. زندگی میکنن با دو کنن افتخار ای وطن
дар қатори сокинони кишвари азизамон Тоҷикистон тарбиятгирандагони Кӯдакистони рақами 10 ба номи Офтобак бо сароидани суруд ва рақсҳои зебо рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро хотирмон ҷашн гирифтанд. бигзор парчами давлатӣ ки файзи истиқлоли давлатӣ ва рамзи озодии миллати тоҷик аст то абад партафишон бошад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шаҳбоз Қурбонов. бинандагони гиромӣ ёдрас мешавем ки барномаи алоҳида аз рафти ҷамъомадӣ тантанавӣ дар лицеи касби техникии шаҳри Панҷакент тариқи телевизиони Симои шаҳри Панҷакент намоиш дода мешавад. роҳбарият ва кормандони бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бинобар вафоти собиқ корманди бахши фарҳанг Улуғбек Бобоев андӯҳгин буда ба аҳли оила ва пайвандони шодравон ҳамдардии амиқ баён менамоянд. роҳбарият ва кормандони ширкати садо ва симо дар шаҳри Панҷакент бинобар вафоти корманди бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент Улуғбек Бобоев андӯҳгин буда ба аҳли хонавода ва пайвандони шодравон ҳамдардӣ ва тасаллият баён менамоянд. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.